шахсоне ки мошин ё ягон техникаи бо арзиш доранд биҳои рақамҳои мо танҳо бо тариқи вайбер равон мекунед. ҳамада салом дӯсто бародаро, бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Сидиқ. Шумо қарор доред дӯстони азиз дар шабакаи оламӣ нархҳои мошинҳои имрӯзаи мо шумо аз 4800 сомонӣ сар мешавад. Бародарони азиз, пеш аз оғоз кардани навор мехостам бигӯям ки рақамҳое ки аз навор кур карда мешавад, мошин фурӯхта мешавад ё ин ки хато аз тарафи мо ё ин ки аз тарафи соҳибаш мешавад, ба ҳамин хотир рақамҳоро кур мекунем. бародаро, дар комментария нависед чӣ гуна мошинҳоро пешкаши шумо кунем. Кадом мошине бештар дар комментария нависта шавад, ҳамон мошинҳоро мо пешкаши шумо мекунем. дӯстони азиз, лайкҳои бовигиро фаромӯш намекунем. баъди як рекламааки кӯтоҳ наворро давом метиҳем. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки наворро то охир тамошо кунӣ ва дар шабакаҳои интернетӣ поделитсаш кунӣ. рафтем. Chevrolet Lacetti дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. Соли бароши мошин 2006, рангаш сафед, кузаш седан, объеми моториш 1.6, нави сӯзишвориш газ ва бензин. ҳуҷҷат дорад. Нархаш бошад 35000 сомонӣ. Бо курси ҳозира 248000 рубл мешавад. савдо мешавад. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. бародарони азиз, дуюмин мошин Opel Vectra кузаш седан, приводиш пеш, рангаш сабз, коробкаш механик, объеми моториш 1.8, нави сӯзишвориш газ ва бензин. соли бароши мошини 1995, нархаш боша 18000 сомонӣ. бо курси ҳозира 128000 мешавад. боз муомила мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. телефонҳо дар рӯи экрани шумо. инак тамошогарони азиз, сеюмин мошин Opel Vectra кузаш седан, приводиш пеш, рангаш сафед, коробкаш автомат, объеми моториш 1.8, нави сӯзишвориш газ ва бензин. сол бароши мошини 1990, нархш боша 13000 сомонӣ. бо русӣ 92600 рубл мешавад. боз арзонам мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. чорумин мошин ВАЗ 2110 кузаш седан, приводиш пеш, рангаш сафед, коробкаш механик, объеми моториш 1.7, нави сӯзишвориш газ ва бензин. соли бароши мошин 2007, нархш боша 20000 сомонӣ. бо курси ҳозира 142600 рубл мешавад. боз савдоам мешавад. мошин қарор дорад дар ваҳдат. мошин состояниш тенҷай, 1 сола тонировка, 1 сола документ, 4 баллони нав. барои маълумоти бештар телефонҳо дар рӯи экран. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак бародарони азиз, панҷумин мошин боз ВАЗ 2110 кузаш седан, приводиш пеш, ранги инашам сафед мебошад, коробкаш механик, объеми моториш 0.6, нави сӯзишвориш танҳо бензин. соли бароши мошин 2005, нархш боша 8500 сомонӣ. бо курси ҳозира 60600 рубл мешавад. боз арзон ҳам мешавад.
фавран фурӯхта мешавад. ҳамаш қоидавии ҳуҷҷат тамом шудагии халос. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. хотиррасон мекунам бародаро ки мошин қарор дорад дар ваҳдат. инак шашумин мошин ВАЗ 2114 кузаш хчбек, приводаш пеш, рангаш сиёҳ, коробкаш механика, объеми мотораш 1.5, нави сӯзишвориш танҳо бензин, соли барӯши мошини 1991, нархш боша 8000 сомонӣ, бо курси ҳозира 56600 рубл мешавад. мошин заводид намешавад, гуфт соҳибаш. боз арзон ҳам мешавад. мошин қарор дорад дар душанбе. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак ҳафтумин мошин ВАЗ 2106 кузаш седан, приводаш қафо, рангаш бур мебошад, коробкаш механикай, объеми мотораш 1.5, нави сӯзишвориш танҳо бензин, соли бароши мошини 1990, нархш боша 4800 сомонӣ, бо курси ҳозира 33800 рубл мешавад. документ надорад, техпаспортша гум кардагим, бо тико иваз мешавад, гуфт соҳибаш. савдо ва алиш мешавад. мошин қарор дорад дар Панҷакент. рақаму барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. бо ҳамин видеоролики мо шумо ба охир мерасад. сарбаландӣ, хонаободӣ, тани саҳат, имони мустаҳкам бо ҳар яки шумо хоҳонам. ҳатман дар канал обуна шавед ва зангулачаро фаъол намоед, ки то аз видеороликҳои нав бехабар намонед ва видеороликро дар шабакаҳои интернетии имо ва дигар сайтҳо падилиса кунед. халос. хай боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. то видеои оянда. хайматонда.